بعدن نسبتی چی کار میشود لیکن اگر که ما سودیا میبودم ایرا 88 пожизненный میدادم بعدش смертный казнь. بسیار آدما وقتی که ما چونین استوری‌ها را میکنن و میگن که افسانه هر یک شخصی که این چونین حالت‌ها را افسانه حساب میکنه خدا بزنش برای اون خاطری که این حالت‌ها ریال نیست. Hamada салом алейкум. Светора киштем, значит сар мекунем. Хуш омадем ба канали Асим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ва бардоро дар ҳамин ҷои видео мехостум як маълумоти хеле ҳам муҳима ба шумо бирасонам, яъне ки роҳи дигари осонтар барои ба Олмон рафтан. бисёре аз шумо эҳтимол FSCO ва BFD-ро медонед, аммо ҳатто намедонед ки он чӣ аст. ман мехоҳам имрӯз дар ин навор барои шумо маълумот диҳам ки шумо омада маҳз кадом корро мекунед, чӣ қадар маблағ мегиред ва чӣ қадар давом мекунад. Давоми ин видеоро бардоро шумо метавонед дар канали Агротиҷи Германия дастрас кунед, тамошо кунед ва бештар маълумотҳои лозимаи худтона дар бораи ин кишвар ва сафар ба оҷа биёвед. Ссилкаи канал ҳам дар описионияи видео аст, ҳам дар подсказка ва баъди тамошо кардани видеоам фаромӯш намекунед, чунки дар охири видео ма дар значоки охири канал ссилкаша мемонам. ҳатман даромада айноми канал саломои ҷӯшакои худтона бирасонед. Чхеле ки аллакай айноми видео фаҳмиден, мо имрӯз гап мезанем дар бораи Далия Депалита ки видеои пешинада шумо дар бораи ин одам тамошо кардагӣ будед. Лекин баъзе чизҳое ки шумо дар видеои пешина тамошо накарден, дар видео озима ҳамаша ба шумо мефаҳмам. Яъне ки кӯтоҳ гап мезанам ки шумо чиро тамошо карден ва чиша нафаҳмиден. Далия Депалита баъдан чӣ кор мекунанд ва ӯ чӣ хел гуноҳи худша отрицат мекуна, яъне ки бакала намегира, ба ӯ чӣ муяссар мешавад. Якм барои фаҳмидан ки мумкин баъзе одамо тамошо накарда бошанд, видеои пешинара ма кӯтоҳ ҳаракат мекунем, даже дар течени 1 минут бофаҳмонам ва дар давомаш чизеро тамошо мекунем ки дар видеои пешина надида будем. Барое ки памяти шумо освежит шава ва одамое ки надида бошанд мегум. Далия Депалита ин духтаре ҳастае ки пешакӣ танфурӯш буд. Як ҷавон бо номи Майк як шав як духтар заказ мекуна, меоя маҳз ҳамин Далия Депалита. Намедонам ӯ шав чӣ рух метавад ки Далия Депалит дар ин ҷавон маҳқул мешавад ва ӯра ба занӣ мегирад дар болои оне ки Майк худаш бо ҳамсардор буд. баъди як чанд вақт Майк зани худша сар метиҳад, маҳз ҳамин Далияра мегирад. Як чанд муддат ва зиндагӣ мекунанд. Баъди як чанд қаб пас баъди зиндагӣ бо ё Майкл проблемадор мешавад, яъне ки чӣ хел ҳар доф ӯра манъ мекарданд полисейскиё ва ҳамчун гумонбар гуфта то ки ӯ маводи мухаддир дора, ӯра тафтиш мекарданд, лекин ҳеҷ чиз намеёфтанд. Як вақти дига Майк мефаҳмад ки Далия хостаи ӯра отравит кунад ба тавассути антифризе ки дар нӯшокаи ӯ ворид кардагиаст. Ҳама инра Майк ҷиддӣ қабул намекунад ва зиндагиша бо Далия давом метиҳад. Лекин як вақт Далия бо дӯстписари пешинаш бо номи Муҳаммад Шахадх вомехӯрад ва ӯро мегӯяд ки хеле ҳам хуб мешид ки агар мо дубора во бихӯрем. И гапе ки Далия ба дӯстписари пешинаш мегӯяд ки мо мехостем во бихӯрем, дар аслам вохӯрдан ҳадафи ин набуд. Ҳадафи он буд ки Далияда дар кор буд қотил, яъне ки бояд Муҳаммад ба Далия кӯмак мекард то ки ӯ қотил биёвад, то ки Майкла бикуша, яъне ки шавҳари айни замон дошташа. Далия ба Муҳаммад нақшаҳои худша нақл мекунад. Муҳаммад аввал бовар намекунад, лекин баъдан мефаҳмад баъде ки отравит кардан хостаи шавҳарша, яқин медонад ки ин духтар серьёзна ба ҳамин кор омодааст. Ва баъди чӣ Муҳаммад ин хабара ба политсия метаҳад. Политсия ҳам ранги Муҳаммад дар аввал бовар намекард, лекин баъдан розӣ мешаванд ба як шарт ва Муҳаммадам ба ин шарт чун розӣ мекунад. Шарт ҳамин буд ки Муҳаммада мегӯяд ки мо дар мошинои ту камера насб мекунем ва махсус одами худмона метиҳем. Дар мошинои Муҳаммад камера насб мекунанд, ҳамаша мефаҳманд ки записта Далия чӣ хел мегӯяд ки мада қотил лозим аст. Баъдан қотил метиҳанд политсия, яъне ки махсус политсиисткира ҳамчун қотил муаррифӣ карда дар Муҳаммад шинос мекунанд ва ба вохӯрӣ бо Далия мефиристанд. Дар мошин Далия бо қотил договориться карда истад. Тамоми видеора сабт мекунанд ба политсия. Политсия медонад ки Далия кияст, Далия чӣ мехоҳад. тамоми доказательстваро дорад. Як рӯз ба хонаи Майкл меравам. Майкла мегӯянд ки мо мехоҳем киштор ташкил кунем, яъне ки дар асл мо не зани ту хост ки тура ба қатл бирасонад.
мо да кӯмак лозимай ту играт ки яъне ки бозӣ ки тра мо ба дигар ҷои бехайф мебарем ва назди хонаи тра ҳамин хеле тасвир метиҳем ки как будто ки тра киштиян ва занта занг мезанем биёя ку мо бинем чӣ мега. дар ин ҳолат занаш ба спортзал рафтагӣ буд, яъне ки Далия то ки дар вақти киштор дар хона набошаву ва ура гунаҳгор накунанд. Полисия ба Далия занг мезанад, Далия меоя, мегӯянд ки шавҳари тра киштагианд. Далия доду фиғон мекунад, мотам мекунад, гӯё ки ягон одами наздикаш мурдагиай. Ура ба полисейский участок мебаранд. Хеле ҳам допрос мекунанд, мегӯянд ки хай ту бугӯ ки шавҳари тра киштай дигар коруш. И қабул намекунад ҳамаи гапа. Мега ма кардагӣ нестам. Охир он да полисия мехезад, мега бозӣ бас. Мо медонем ту кора кардагӣ, мо запис дорем, мо видео дорем, мо ҳамаи чиро дорем. Қотиле ки духтар Хадиҷа гап задагӣ ба даъват мекунанд, шад мегӯянд амира мешиносӣ, всё равно ба калана мегирад. Болои ҳамаи ҳамида баъди Майкла ҷеғ мезананд, яъне ки одамере ки гӯё мурдагиай, ура ҷеғ мезананд, ӯ ҳам зиндаай. Болои ҳамаи ҳамида Далия гуноҳи худша ба калана мегирад. Анак одамое ки пешина тамошо карда буданд ва одамое ки навам тамошо карда буданд фаҳмиданд ки гап чия. Анак мо тамошо мекунем дал шиша маҳз барои одамое ки якум часта тамошо кардагиянд. Дал шишта чӣ гап мешавад? Вақте ки аз отделенияи полисия Далияра мебаранд, ба ӯ имконият метиҳанд ки занг бизанад. Ва якумин одамида ки дар ин ҳолат занг мезадӣ и кияй? Яъне ки Далия дар шахсе занг мезанад ки да ӯ бояд занг намезади дар ин ҳолат. Бале дар Майкл занг мезанад. Дар Майкл занг мезанад, шумо тасаввур кунед гапа ки Майкл мега чӣ мехоҳӣ ту, ман намефаҳмам. Далия мега ки ман мехоҳам ту ба ман кӯмак кунӣ, яъне чӣ хел кӯмак? Чизҳое ки ту тамошо кардӣ мега, чизҳое ки ту шунавидӣ ин хел нестай. Чизҳое ки ӯо мегӯянд мега ин хел нестай. Харашо, чизҳое ки ӯо мегӯянд ин хел нестай. А чизҳое ки ман шунавидим чӣ мега, чизҳое ки ман дидим чӣ? Ман медонам мега ту чӣ шунавидӣ, ту чӣ дидӣ, лекин ин хел нест. Тасаввур кунем бародаро, ҳамаи ҳолата чӣ хел Далия қотил заказ кардагиай, ҳамаша навор гирифтагиянд. Далия мега ин хел нест. Как? Ва бародаро, пеш аз оне ки мо давом метиҳем барномаро тамошо кардан шаб, чун ҳар вақта ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дагиай дар якум комментария, ин ссилкае ҳастае ки танҳо барои мухлисои ҷанговару бозингаро ва дӯстдорои варзишай. Яъне ки чӣ? шумо метавонед ки дар шуғли дӯстдоштаи худтон, яъне ки дар варзиш пул кор кунед. Агар ки ягон ҷанговари дӯстдошта дошта бошӣ ё ин ки ягон бозингар, агар ки ту угадат карда бутонӣ ки дар ҳамин бою бозии пешистодашон ғолиб мешаванд, ту дар бурди ӯ метавонӣ пул кор кунӣ. ӯ бурд мекунад, ту пул кор мекунӣ. Ва фаромӯш накунед ки дар вақти полни регистратсия кардан дар депозити аввалтон метавонем ба тавассути промокоди канал бонус ба даст биёрем. ҳам ссилка ва ҳам промокод дар комментария закрепӣ кардагиай. Баъде ки Далияра аз полисейский участок мебаранд аз допрос, ба ӯ имконият метиҳанд ки занг бизанад. Дар ин ҳолат шахси гунаҳгор шуда якумин коре ки накунад бояд, яъне ки ба махсус одам бояд занг назанад. Ба ки? Маҳз ба Майкл бояд занг назанад дар ин ҳолат, лекин ӯ занг мезанад. Занг мезанад ва мега ки тамоми корҳое ки рух додагиай ва тамоми чизҳое ки ӯ меган, яъне ки полисейскиё, ё ҳамаш рост нестай. Ма дариҷа шиштагиам, ҳамчун гунаҳгор, ям рост нестай. Майкл мега гӯш кунара, чизҳое ки ман дидим, чизҳое ки ман шунавидим, инош чӣ? Мега чизҳое ки ту дидӣ, чизҳое ки ту шунавидӣ, ман ҳаморо дидам, ман ҳаморо шунавидагиам ва ҳамиё ҳам рост нестанд. Чизе ки Далия кардааст, ира газлайтинг меган. Психопатҳо ва социопатҳо ин приёма истифода мебаранд, яъне ки гунаҳгорану лекин ҳаракат мекунанд ки одаме ки нисбати ӯ гуноҳ кардагиай бовар накунад. Яъне ки дидест, агар ки чихе бугума шуморо барои фаҳмидантон, ҳамин хел одам корчара мегира ба сари ту медава, ту меқапиша, мегӯӣ ту мара киштанӣ будӣ, мега не. Чизе ки мега ту дидӣ, ин хел нест. ин ҳаракат мекунад Майка дар фикрош дохил шава, яъне ки дар сари ӯ фикри ӯра тағйир бута ва маҷбур бисоза Майка ки чизе ки дар асл ҳаст, ӯ ба ин чиз бовар накуна ва бовар куна ба чизе ки Далия мега. Яъне ки бовар куна ба дурӯғ. Чизе ки Далия мехоҳад ки ӯ бовар куна. ин хел одамо бародаро хеле ҳам опасниянд. Агар ки шумо бо ҳамин хел одамо вохӯрден, девона нашен. Просто худтонро дур кунед аз назди ӯ ё қатъи спорид кардан намешавад. Лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда ин хел одамо муваффақ намешаванд.
чиқрие ки Далия барои худаш кандагия ин дафар хеле ҳам чиқри бадай. Майкл мега: Далия, ту чӣ мехоҳӣ? ҳатто агар ки ман мехостам тура кӯмак кунам ҳам наметонистам. Действительно, агар ки Майкл бага ки ман мақсадро мебахшам тура суд накунам, лекин наметонам, барои он хотире ки полиция пеш аз оне ки Майкл медонист ки ира киштания, полиция дарак дошт, худи Майкл не. Далия мега ки Майкл илтимос, ма да сафедкунанда дар кора, ту метонӣ ба ман кӯмак кунӣ. Як бор тасаввур кунем бародаро ки қотил кира гуфтестай, ҷабрдидара шахсеро ки бояд мекашт аз ҳамун кӯмак талаб кардестай ки ма да сафедкунанда биё то ки мара бегуноҳ кунанд. Бародарите ба назди мо омад, ма ба ӯ суҳбат кардам ва ӯ бо модарите гап мезанад ва ӯ ба модарите аллакай занг зад. Хуб, ин рост нестай, Далия, чӣ хел ту мефаҳмонӣ чизеро ки ман дидам ва шунавидам? Майкл, ман наметонам ки дароз гап занам. Ин рост нестай, бовар кунада. Ман вақте надорам ки бо ту долга суҳбат кунам. Бовар кунада. Чӣ? Дар ҷа чӣ гап задан вообще дар корай? Ман ҳамаша дидам ва шунавидам ба гӯшҳои худам. Ман медонам ки ту чӣ дидӣ ва ҳама ин рост нестай. Эй одам, ман дидам онеро ки ту мехоҳӣ мара бикушӣ. Чо кадаи ту? ин рост нестай. Чӣ хел рост нестай? Чӣ хел ту метавонӣ ба ин бовар кунӣ? Охир ман овози туро шунавидам. Чӣ хел ту метавонӣ ба ова бовар кунӣ? Гап дар ин нестай. Ман шунавидам овози туро ки ту чӣ мегӯӣ. Не, ман ҳамун чизеро шунавидам ки ту шунавидагӣ. Чӣ? Агар не ба гуфтаи ту, ман чӣ шунавидам? Ман шунавидам ки ту гуфтӣ ман шунавидам чизе ки ту шунавидагӣ. Ман овоза шунавидам, видеоро дидам, суратҳоро дидам. Барои чӣ ту бо ӯ дар парковка вохӯрдӣ? Бифаҳмон мара. Фаҳмон мара. Ман дар ҷа бо телефон шидагӣ. Ман ҳамун вақте ба ту мефаҳмонам ки вақте мо ова бихӯрем. Яъне ки аҳамият дем бародаро чизе ки Далия мега. Ӯ вақте ки саволи дар корӣ мешавад, дар ӯ савол бояд ҷавоб бидӣ, ӯ ин савола мегзарона. Перематад мекуна. Яъне ки мега ки мара бифаҳмон ки ту чӣ ба ӯ вохӯрдӣ. Мега ҳозир ман ба назди телефон шидагӣ, ман наметавонам ира фаҳмонда. Вақте ки ай пеш во бихӯрем ба мефаҳмонам. Хай ҳозир бугӯ, ҳозир вақт дорӣ ки бугӯӣ не. ин хеле одамон ҳаракат мекунанд ки манипулировать кунанд. Майкл мега ки ман всё равно агар ки бихоҳам ба назди омада наметавонам, мара ба назди ҳуй намедиҳанд. Далия мега ин рост нестай. Ки хеле гуфт. Майкл мега ки агар ки ман бихоҳам, агар ки ман розӣ бошам ба ям ки харашо бугум хай тамом ҳамаша хел нестай. Лекин ман ин корро наметавонам. Медонӣ барои чӣ хотир? Барои он хотире ки дар оне ки тура гунаҳгор кардагиам, полиция худаш доказательствоша дора, худаш дидагия. Мефаҳмӣ амира? Бо Далия мега ин рост нест. Далия мега ки Майкл яъне ки нагор мекуна ки мега ту намехоҳӣ дар аслан мара кӯмак кунӣ. Майкл мега: эй одам, ман чӣ кор карда метавонам? Ту мега ту даже ҳаракат намекунӣ ки адвокат биёвӣ то ки мара кӯмак кунам ва ман битонам ки ҳамроҳи ту гап занам. Майкл мега: мара гӯш кун, ман тура дидам дар мошини ӯ. Чизҳое ки ту гуфтӣ шунавидам. Ҳамаша ман дидам ва шунавидам. Медонӣ Далия чӣ мега? Ё рост нестанд. Сук. Тура дидан, ту чӣ гуфтӣ? Тура шунавидан, ту чӣ гуфтӣ? Чӣ гуна ту мегӯӣ ки ин рост нест? Вақте ки Майкл аз ӯ мепурса ки агар ки ин рост набоша, ӯ овози тура ва видеои тура аз куҷо доранд? Медонед Далия чӣ мега? Ман вақт надорам. Майкл мега ки тамоми ӯ гӯҳи ки ту гуфтӣ ман ҳамаша шунавидагиам. Мефаҳмӣ? Далия мега ин рост нест. Майкл мега: медонӣ корҳое ки ту кардагӣ, ту ира бартараф ва ислоҳ карда наметонӣ. Чӣ хел ту ба ман мегӯӣ ки ягон кор кардагӣ нестӣ ва ягон чӣ гуфтагӣ нестӣ дар ҳолате ки ман ҳамаша шунавидам ва дидам? Медонӣ ман чӣ хел шидам вақте ки мара гуфтанд ки тура киштиян? Бо ман чӣ буд? Ман чӣ гуна шидам? Метавонӣ бо ман вохӯрда ва суҳбат кунӣ? Не. Яъне ки одаме ки худаш мехост одама бикуша ва мега ки ту медонӣ ки ман чӣ хел хуёвӣ будам вақте ки мара гуфтанд ки тура мехостанд бикушанд. Ту метавонӣ ки ман фаҳмида ки ман дар кадом ҳолат будам. Албатта ки Майк мега: не, ди нахуй. Ну, иди нахуй намегаи шама гуфт. Барои чӣ? Нахуй ман дар кор нестаӣ. Барои он хотире ки ту мара медонӣ ман ягон вақт бо ту чунин кора намекардам. Ту ҳамаша гуфтӣ Далия, ту одам интихоб кардӣ ва хости мара бикушӣ. Не, ман ҳеҷ чиро нагуфтам мега. Бо ҳамин гапшона мегам бародаро, гапшон камтар дарозтара. Ман дароз перевод намекунам суҳбати ёра бо Далияра, яъне ки бо Майкл. Яъне ки фақат ҳамира мега. Далия мега ман гунаҳгор нестам, чизе ки ту шунавидӣ рост нестай. Майкл боша мега: эй одам, ман шунавидам ва тура дидам. Ин мега рост нестай. Ва дар ин ҷо ҳозир мо мегзарем ба суди ӯ, яъне ки суд чун чӣ гуна мешава ва ин кора бо Далия бо чӣ хели то мета, бо вообще пипес интересни мешава. Ман чӣ кор карда метавонам дар ин ҳолат? Ту ягон кор карда намехоҳӣ ва ҳаракатам накардеса. Эй одам,
من نمیتونم یگان کار کنم. من در جشتگیم رنگ یگان دیوانه واری. من نمیتونم. من فقط را همچون دوست یک سوید میتونم. گوش کن مرا. تر یک چند روز میگه ایسوسو کجاکش میکنن، حرکت میکنن که از دیگر چیزایی در کاری را بفهمند. تو حرکت کن که آرام شه. قبول که چی کاری که هستی. یعنی که چی گفتن مایک؟ یعنی که با کلا بگی و حرکت نکن که تعقیب بکشی. لیکن نه. او اتکاز نمیکنه. آخر نمای میگه که من میدونی که من چی کار کردم میتونم. ترا کمک کردن نمیتونم. ابرد نه خونه مرد در نام ما بگذرون. یعنی که وقتی که خانه دار میشون، خانه در نام هر دش مقصد موافقی دگوری زکس خانه تقسیم میشه 50 на 50. خانه را полностью میگه در نام ما که من مادر ترا کمک میکنم. تمام من دیگر نمود کمک بات کردن نمیتونم. بعدن دلیل میگه که انا تو چه خیلی آدمی پستی. ما در اینجا در تورمش دگیم تو باشی در باره خانه فکر کرده استی. تماشا کنین که فکری آدمی بعد چگونه. بعدن دلیل امکانیت میتن که او با مادرش صحبت کنه. او با مادرش زنگ میزنه و میگه که با نیویورک زنگ بزن با مایکل و من میخوام با او صحبت کنم. ما در محبازی آکروگم. مایک چی گفته؟ آیا او میویه؟ دلیل ما با تو سفید کننده میوم. خیلی خوب. ما در همه جای مادر جون ای همش مایک نگوره. ما یگان کار کردگی نیستم. مادرش میگه من میدونم که تو نگور نیستی. تو در کجایی؟ ما در اینجا در محبازم ما شنیدم که مایک در خانه او را از خانه سر کن. تماشا کنیم برادرو آدمی را که خواست یک شخص بکشه و او در خانه خود شه و با او را سر کن میگه ای خانه. خوب ما باید اولش سفید کننده بیام. این خانه مای در نام مای. خوب ما باید ادوکات بیام. انا که برادر در جای اینترستش میگذاریم دلیل 20 ماه پیش در سر سود شیشتنش در محبس میگذارونه. یعنی که временно. بعدن ادوکاتی که او میوان ادوکات باید او را یگان خیلی حفظ کنه کو. اگه شما تصور کنین که ادوکات چگونه حرکت میکنه که او را حفظ کنه. ادوکات میگه که مایک میخواست که توبه ادوکات میگه مایک извини براتو. ادوکات میگه که مایک میخواست که پاپولار نشه و کیلر نانیمات کرد و تمامی کارهایی که او کرده ای همه شو بود. ما همش شوخی کردم. خوب ما شوخی کردم. تمام شوخی کردی همه ای به مانند شوخیه. مگر یه شوخی خوب بود؟ نه شوخی خوبی بود. خوب حالت شما خیلی خوب بود وقتی که شما را دستگیر کردن. نه خیلی هم بد بود. خیلی در این نشست چیش خوشه. سوالایی که شما با من میتین این سوالا مرا میخندونه. این همش یک بریده. ما در اشتگیم برای منی. ممکن مرا در وابشه سودش میتین. مرا ممکن نگور کنین. وابشه ما چیکار کرده استم در اینجا؟ نتیجه سود بعد یک ماه میبرورن. پریسیاژنیو یعنی که هم صحبتای سود 3 ساعت فکر میکنن در این باره که نتیجه سود معین کنن. پریسیاژنیو با خلاصه آمدن که گناهگار شونده را گناهگار حساب کنن برای قصدی کشتار. شما شخصی که در سود شدگی گناهگار حساب میکنین و کارهای او را قصدن. بله شما با من گفتین که چیزی میخواستین در سود بگین وقتی که سود گناه اعلان میکنه. بله من نمیدونم که را چه خیلی بفهمونم. برای چی رخ دادن تمام این کارهای دهشتناک؟ من متاسفم برای همه کارهایی که رخ داد. همه کارهایی که رخ دادن من یورا کارهای خوب حساب نمیکنم. لیکن من میدونم که شما قوتی دارین که همه کارا معلوم کنین و حل کنین. چگونه میشه حیاتی دالیا و نسبتی و رفتار خوب میکنین. تمام ما خطاگی میکنیم. همه ما بعضی وقتا. لیکن هر یکی ما حق داریم با دیم شانس. دالیا شخص خطرناک نیست. محترم судья التماس حرکت کنین که دختری مرا بخشین. رحمت که گوش کردین. رحمت. از چی سر کنم؟ چیزی که من یکم سر میکنم وقتی که من یکم بار با او خانه دار شدم ما او را خیلی هم دوست داشتم. من فکر کردم که ما با او همچون اویله عادی اویله نرمالی زندگی میکنیم. من شوهر خوب بودم. ما او را با همه چیزهای روزگار تأمین میکردم. من خیلی گفته استم لیکن بعدا ما فهمیدم که همش این خیلی نیست. مایکل میگه که من میدونین من نمیخوام که حتی در اینجا قرار داشته باشم. بعد اونی که این کار رخ داد من حتی یک چند بار حرکت کردم که با او آشتی شم. فقط با او گفتم خانه مرا با ما برگردون. او میگه میدونین فرق بین ما و اونی که در اینجا رخ داده است چیه؟ میدونین ما میگه در
маҳбас бидам. Медонед мега ма чӣ гуна ба маҳбас афтидам. Ма ҳамхе гуфтам ҳо ма ин кора кардагим, давай биёем ин кора хотима мекунем, дига пасӣ намегардем. Адариҷа боша ин кор рух додагӣ нест. ин зан мега ба ягон чӣ иқрор намешава. ӯ ҳатто фикр намекунад ки ягон кори бад кардагиа. бовар кунед мега ма дараҷа шиштагием, ҳамаира гӯш кардестам, гап дар бораи повторни суд рафтест, яъне ки суди дуюм. Чӣ хеле суди дуюм бо? мо чӣ кор кардестем? Ки нафаҳмид ки дараҷа чӣ рух додагиа? ӯ намехоҳанд ки бакала бигиранд ки чӣ рух додагиа. Харашо агар ки чӣ рух надода боша мега биёин ҳама каса ба хонаҳои хидмон мерем, ҳамаро ҷамъбаст мекунем. ӯ мега медонем ки ма бояд ваъде ки аз условни озод мешидам, ма бояд ки ба назди падар мерафтам, лекин падари ма мурд, ма натонистам ин кора карда. биёин чӣ кор мекунем? биёин ҳамаша манъ мекунем, ё ин тараф ё он тараф, лекин манъш мекунем. Аба ҷое боша мега ма ба суд меом ва мешнавам ки как будто ки ма хостам дар реалити шоу бафтам. вақте ки ма мега айҷа мебароям, ӯ апелляция метиҳанд. медонем барои чӣ? Барои он хотире ки ӯ ҳамаро девона хиёл мекунанд. барои он хотире ки мо ҳамаи мо девонаем, ӯ боша аимода баақлтаранд. ҳамаи мо одамои бадем, ӯ боша беҳтарин занай. ма бале ма намехоҳам мега ягон каса пас бизанам ё ки ягон каса бад кунам, лекин бале хидма ма бояд қадр кунам ку. мисли палита тамоми одамое ки дар инҷа буданд шуморо гунаҳгор ҳисоб карданд. вазифаи ма онае ки эълон кунам гуноҳе ки нисбати шумоае. аз 48 моҳ то 30 соли маҳбас. судя мега ки медонем ки мо дар инҷа ҳаракат намекунем ки ягон каса аз нашъамандӣ раҳо битем ё ки ягон кори дигар, лекин натиҷае ки мо дар инҷа метиҳем и хеле ҳам ҷиддие ва дар чунин корҳо хеле ҳам кӯмаки хубае. яъне ки чӣ гуна мо наказат мекунем рафтори бада. судя мега ки барои он хотире ки ма срок ба шумо битиҳам, ма бояд бифаҳмам ки ту чӣ хеле одамӣ, чӣ мехостӣ, чӣ гуна одамӣ, чӣ кор кардан хостӣ ва баъди ҳамаи ма бояд махсус сроке ки яъне ки ба ту битиҳам срокеро ки ту сазоворӣ. ма мега дар таърихи шумо дидагӣ нестам ки нисбати шумо яъне ки дар оилатон ягон зӯроварӣ боша, яъне ки мумкинае ки шуморо дар оила задагӣ бошанд, ягон корҳои дигар. Не, дар оилаи шумо чунин корҳо мега набуд. фақат корҳое ки шумо кардагием ба хотири чӣ буд? Ба хотири худписандӣ, яъне ки худта бисёри ба дӯст доштан ва фоидаи манфиатии шахсии худ. чизе ки шумо мехостен ва ба чӣ хотир мега ин кора карден? ба хотири оне ки мехостен хуб зиндагӣ кунен ва пули хеле ҳам бисёр дошта бошен. яъне ки бале бародаро, яъне ки Майкл пулҳои бисёр дошт. дар вақте ки ё бо Майкл хонадор шуданд, вақте ки Майкл бимира, тамоми дороии Майкл аз ҳамсараш мешавад. ана мақсади далия дар чӣ буд? ва судя ба о мега ки дар аввал моҳи март шумо ҳаракат кардем ки ӯро обратно ба турма роҳӣ кунен, лекин нашид. яъне ки ба ёд дорем дар видеои якум тамошо кардагӣ будем ки Майкла паставид кардан бо маводи мухаддир. судя ҳамира гуфтистай. ягон кас мега ба шумо ягон хел таъсир расондагӣ нестай. шумо фармонҳои ягон каса иҷро кардагӣ нестен. шумо просто як мисли як кукловод, яъне кукловод шахсе ҳастае ки дар чиликош риштаҳо кашол кардагӣ куклаҳоро управлят мекунад. шумо мега мисли кукловоди будем ки дар чиликош риштаҳо кашол кардагӣ ва ӯ куклаҳоро управлят мекунад. судя мега ки вақте ки Майкл ба тарафи ту гузашт ва ӯ бо ту ҳамсӯҳбат шид, дар тамоми ҳолат ҳатто фикре надоштӣ ҳамчун пушаймонӣ ва наоборот, вақте ки записаш шунавидӣ ва вақте ки ба телефон бо Майк суҳбат кардӣ ва тарафи ӯ гуфтӣ ки яъне ки пушаймонӣ худта нишон надодӣ, ба ҷои гуфтӣ ки чизҳое ки ту дар запис шунавидӣ ё ҳамаш дурӯғанд. яъне ки бародаро дар инҷа ҳар як одаме ки гунаҳгорай, вақте ки гуноҳи худша иқрор мешава ва ба калам мегира,
ва пушаймонӣ изҳор мекунад аз ин кор, и дар вақти суд ба ӯ чӣ хел шумо дагум ёрдам метиҳад, ба ӯ кӯмак мекунад ки кори ӯ осонтар шавад. Адилия боша ба ҳамаи он нигоҳ накарда ки тамоми ҷинояти ӯ тавассути камера ба навор гирифта шудагӣ буд, ӯ ба кала намегирифт ягон таира. И хеле ҳам бадай. Судя мегӯяд ки ҳамаи корҳоро ма дидам, ба ҳама шиносам, ҳамаша медонам ки ту чӣ хели одамӣ, чӣ хели одам нестӣ, ва ба хулосае омадам ки тара мега 20 сол паси панҷара ҳабс кунам. Ну ша намега, иша ма гуфтам. Хитон мефаҳмем ки кадом гапиша ки ма гуфтам, и гапи май шумо мефаҳмед. Якум бор баъди эълон кардани натиҷаи суд, Далия дарк мекунад ки гунаҳгор будан чӣ гунаҳ ва бояд чӣ гуна ҷавоб будӣ барои корҳои кардагии худат. Лекин баъдан ин суда ҳамчун суди ки ашибка шудаги, яъне ки хатогӣ шудаги, хатогии техникӣ гуфта админид мекунанд, яъне ки ҳамин приговоре ки суд дод ва давоми 6 соли дигар Далия паси ҳабси хонагӣ меиста, яъне ки домашний арест дар хонааш маҳкамаи дигар ҷо баромада наметавонад. 6 сол дар интизори суди дуюм. Танҳо соли 2016 суди дуюм баргузор мегардад. Вақте ки суди дуюм баргузор мегардад, бародаро, ин суди дуюм шуморо боз ҳам даҳшатнок мекунад. Ҳозир ман мегӯям ки баъдан нисбати чӣ кор мешавад, лекин агар ки ман судя мебудам, ира 88 пожизненӣ медодам, баъдаш смертный казн. Яъне ки барои чӣ? Баъди оне ки 6 сол баъди домашний арест суди дуюм баргузор мегардад, дар суди дуюм ӯ мега ки шумо намедонед ки Далия де Палид кие, ва ҳозир худаш мега ки Далия де Палид кие. Ӯ мега ки чӣ кор рух додагӣ буд дар давоми ҳамин кор. Ин кори мо мега ҳамаш сохта буд. Далия яъне ки Майкл мехост ки маъшҳур шавад тавассути телевизиор, тавассути ҳамаи чӣ, ва тамоми шоуҳое ки мо кардем, яъне ки шоуҳое ки политсия дар YouTube нишон дод ва мо шумо ҳам дар якум видео тамошо кардем. Далия мега ки ҳамаи сохта буд. Фақат дар вақти суд Майкл ба кала нагирифтеста. Лекин мо шумо медонем ки ҳамаи сохта набуд, барои он хотире ки агар ки сохта мебуд, вақте ки Далия ба Майкл занг зад, дар уҷа мегуфт ки Майкл, ту чӣ кор кардести? Мо ира ҳамаша сохта карда будем, ки ту чӣ братан, ту чӣ давай қолиша чӣ ҳамаро кора кашидести? Не. Дар вақте ки ӯ ба телефон ба Майкл гап зад, мо медонем ки ӯ чӣ гуна гап зада буд. Далия худша ҳамин хеле муаррифӣ мекунад. Далия чӣ гуна одамае? Одами бофаҳм, одами дилсӯз. Майкл бошавра чӣ хел муаррифӣ мекунад? Майкл ӯро мега ки одами хеле ҳам бадай, одами нақшаҳои бад дора ва фикрҳои бад дора. Ман дигар сухан надорам. Адвокат, яъне ки сафедкунандаи ӯ боша, мега ки Далия ҳамун шахсе ҳастае ки фиреб хӯрдагиай ва ба дом гирифтор шудагиай. Медонед дар ин вақт дар калаи ӯ дин як кори рух додагиай ки ма ягон хел хато намекунам ира агар бугум ки полисияи Бойтон Бич мехост ки ҷиноята сохта кунад. Мега сафедкунандаи Далия. Ба чӣ андоза ин записҳо зарар доранд ба клиенткаи шумо? Зарари ӯ ҳаминае ки одамо фикрҳошон дигар мешаванд. Вазифаи мо ҳамое ки чизи дурустша ба одамо нишон будем, чизе ки дар асл аст, то ки намояндагони судҳо бинанд ки ҳама он хеле нест ки ба назар мерасад. Яъне ки сафедкунандаи ӯ мега ки вақте ки мо чизеро ки дар видео дидем, дар асл чизе буд ки Муҳаммед ӯра пистолета дар сараш монда маҷбур кардагие ки ҳамин чиза бозӣ кунам. Ӯ таҳдид кард ки мара ва оилаи мара мекуша. Ва шумо ба ӯ бовар мекунед? Албатта бале. Яъне ки шумо гуфтанед ки ба воситаи таҳдидҳои ӯ Далия маҷбур шуд ки записи дурӯғагӣ кунад. Шумо мефаҳмед ки чӣ гуна ин мисли як чизи дурӯғ ба назар мерасад? Не, ин тамоман дурӯғ ба назар намерасад. Тасаввур кунед одамеро ки 2 метрай бо пистолет ва таҳдид мекунад. Одаме ки гуфт ки ту ин рола барои YouTube бозӣ мекунӣ? Албатта. Ман бовар дорам ба 1,000,000%, ба 100%, 1000%, 1,000,000%. Чӣ хел шумо ин кора метавонед фаҳмонед? Ман хеле мефаҳмонам ки ман дар ин видео шахсеро мебинем ки дар асл ба ин кор бовар надорад ва ин кора намехоҳад. Чӣ хел ӯ ин кора намехоҳад дар ҳолате ки ӯ мехост дар видео гуфтеста ки ман 1,000,000% бовар дорам ва мехоҳам ин кора. Ман намедонам, мумкин ки шуморо ба ханда биёра, лекин одамо дар ин ҳолат мегӯянд ки ман ба 10 ё ин ки 100% тайёрам. Барои чӣ ӯ
версияи хича ба полиция нагуфт. Ман худам аю и савола пурсидам ки чӣ ба та нагуфтӣ ки бале сержант мо ин корро барои YouTube кардем. Барои он хотири ӯ нагуфт ки ӯ дар ҳолати шокӣ буд. Ман намедонам, ман хеле ҳам шокӣ будам ва чизе ки ман мехостам ки аи ҳолат озод шам. И просто шоу буд. Тамоми кор дар ҳамин ки шоу буд. Яъне ки дар запис шумо бозӣ карден. Бале. Аҳози боша шумо ростша гуфтиден. Бале. Барои чӣ мо бояд ба шумо бовар кунем? Барои он хотире ки ҳамаш ҳамин хел буд. Ин росте. Мо аъзои суд ба хулосае омадем ки Далия Де Полита гунаҳгорай. Хулоса аниқай. 16 июни соли 2017. 21 июли соли 2017 Далия Де Полита ба муддати 16 сол ҳабс мекунанд бе имконияти дастрошна озод кардан. Ӯра танҳо ба озодӣ сар метиҳанд 24 августи соли 2032. Вақте ки ӯ апелляция дод, яъне ки бо хост ки суда тағйир бита ва дигар суд бигзаронанд, Верховни суди Флорида рад кард дархости ӯра ва натиҷае ки суд мондагиай ин кор аниқай ва тағйирот дигар пешбинӣ шида намешавад. Яъне ки дуюм суд, сеюм суд намегзара дигар. Вақте ки ӯ ба озодӣ мебарояд 50 сола мешавад. бисёри одамо вақте ки ма чунин историyaҳоро мекунам ва во мегӯянд ки афсонае. Ҳар як шахсе ки ин чунин ҳолатҳоро афсона ҳисоб мекунад, худо бизанаш. Барои он хотире ки ин ҳолатҳо реалиянд. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.